салом алейк наберои бобор ҳама ба соли нави 2019-ро табрик мегӯем. подробности чӣ гап шудеста дар ҷои вақтон ба соли навам ҳеҷ мекунем ки иҷада чӣ гап рафтеста. ҳозираш нами хаттон гуфтагим ки як иксаки спонсори мо ай шумо ма медонистед каш дар поён ай номи дазл закрепит кардаги нами падаргора проектаги ки тақсим шудем ба мухлисора зиндаву сарбаланд бошен. ба кадом хотир дар ютуби ман чанд хабар видео набуд, каналам жалоб дошт, ами ҳисоб видео партофтагӣ набудем дар канал ва гуфтанем ки жалоб ҳушитина видеора партофтестем тайёрӣ ҳама ба консерти 31-ай ба консерте ки дар қирғанай мақсад идо сиёнка қад мешава ҳамаша мебирорем. аммо рӯзи 31 консерт сарчидан баробар соати 3-4 автоматик ғарибачаҳо шикшора а ютубам гӯш кардан метавонем и дар консертам мехонем шаки бори нахуст бахшиш барои қадар дер кардан мони қадар вақт кашид. чанд вақт дига бо видео набуд, ҳама шуморо интизорум дар ҳамин канали Шон ТВ аллакай 25 000 подписчик дорам, метавонем бедорем подписатсия кунем. ва навигариҳо ба хабар шена ки бисёре навигари репои нав бисёре баъди консерт ҳамаша иншоалло ки мепартоем пешкаи шумо мекунем. бори дига соли навтон муборак боша. наинҷада китобда китобай непадарка ки ҳамаш дуруш текстай не дуруш при текстай дуруни найда микрофонай брата не найда микшерай ин тайтада шонай бебронами шони аввалай фақат мехона ва шумо пешкаш мекуна. хай интизор мешем. ба кстати бо бегем ки ба соли нава ягон озмун кунем агар хоташтем ки баъди соли нава мо пешес навагодни наинҷада туҳфа барои одамое ки озмуна ғолиб мебуранд аммо туҳфамонай. хай интизор мешем. ози як ҳафта оҳуо меояд гафо баъд дед марӯз хеле оҳу дамешнегу оҳу дакаон береперекачлам бахтели мекунам ҳафо гап чат мекунам амини бисёре аморо мегирем раги ҳайвона наморо оҳу мекунем гарин бурӯш насоли када. зинда бошед ҳама дар соли навтон муборак. душманонам табрик боша соли нав. зинда ва сарбаланд бошед. боз соли дигам хебо бихӯем чарчак кунем. гавнес шероина ба пеш бошед. ба шабакаҳои иҷтимоии мо обуна шавед то ки аз ҳама навигариҳои мо бохабар бошед. Шон МС